Ассаламу алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Бародарои азиз, ёд дорен ман Малеҳҷонам видео карабдум 2 рӯз пеш. Дар Қазоқистон пайдо шуд, дар Алмато будай. Ай соли 2020 хонашон гуфтум занг задагӣ нест, қати хонагиҳошон гап задагӣ нест. И рафтай дар ҳамун Қазоқистон занг гирифтай, дар ҳамунҷа гудакдор шуда будай. Хулоса аз зани қазоқ гирифтагӣ будай. Ҳам хел қафои ҳамун ахмақӣ худаш. Айодаш биромада хонагиҳоро занг задай, ачиҳо дидай видеои мана дар интернет. Ана занг задай қати додараш қати хонагиҳош аллакай гап задай хай кардаган, короче наметонам қати хонагиҳомон гап задай ҳамин хел боҳна кофтагай. Хулоса ҳазор раҳмат барои видеоро падилица кардагитон ва ҳазор раҳмат барои он нафарое ки видеои моро дастгирӣ мекунанд ва ин нафарое ки гум шудагиам пайдо мешаванд. Баъдан як хоҳиш ҳамаи дӯсто кадом нафарое да чиптаи ҳавопаймо дар кора ин рақамҳои авиакассияи мо дар иҷа. Чӣ хеле ки медонем мо YouTube пул кор намекунем, шабакаи мо YouTube пул намегира. Ҳами кам-кам авиакассияи хидмат реклама мекунам ва қурутобхонаи Исмоил ки медонем бисёриё дар шаҳри Санкт-Петербург қарор дора. Яъне қурутобхонаи хидм кам-кам ҳавои реклама мекунам. Ҳами чизо фоидаи дар ман тамом аз ҳисоби ҳамин видеое ки дар даруни интернет мекунам ва умедворум бетараф намешен, дастгирӣ мекунен ва гуфтигӯ гапҳо дар пешрафти кори моро ҳам шумо сабаб мешен. Аллоҳ ёру мададгортон. Идои гузашта қатӣ.